ассалому алайкум дӯстон, хушомадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди беҳтарин ва тозатарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Ва дӯстон, пеш аз оғози навор ба шумо тавсия медиҳем ки дар канали мо обуна шуда зангулачаро пахш кунед. бисёриҳо дар комментария менависанд ки ака барои чӣ видеоҳо дер баромадесай, дар ҳоле ки мо ҳар рӯз наворҳои нав бароварда истодаем. Барои ҳамин дӯстон, як маротиба тафтиш кунед ки шумо дар канал обуна шуда зангулачаро пахш кардагӣ ҳастен ё не. Агар кардагӣ набошем, пас ҳатман пахш кунед. Ташаккур барои дастгирӣ. Акнун боша биёед наворро оғоз мекунем. яке аз ситораҳои вазни 61 килограмми UFC Шон Омели гуфт ки дар оянда чӣ нақшаҳо дорад. ҳозир маро муҳориба бо Рулиан Пайва интизор аст. баъд ма бо Адриан Янез меҷангам. баъд аз он аз рӯи шартномаи ма бо UFC як муҳорибаи дигар мемонад. барои ҳамин мебинем ки чӣ гап мешавад. аммо ма фикр мекунам ки як вақт не як вақт ма бо Пётр Ян дар UFC муҳориба мегзаронам ва ин турнир хеле турнири калон хоҳад шуд. ма фикр мекунам ки ин муҳориба барои унвон мешавад. саҳнаи аниқро гуфта наметонам, аммо як вақт не як вақт ин муҳориба ҳатман баргузор мегардад, гуфтааст Омели. хотиррасон мекунам ки Шон Омели бо рекорди 14-1 муҳорибаи навбатии худро рӯзи 12 декабр дар турнири UFC 269 зидди Рулиан Пайва бо рекорди 21-3 хоҳад гузаронд. дӯстон, Шон Омели дар ҳақиқат ҷангвари хеле дурахшон аст ва ӯ карьераи худро дар UFC хеле боақлона пеш бурда истодааст. ӯ ба монанди баъзе ҷангварҳо дарҳол бо ҷангварони топ муҳориба намегзаронад ва балки оҳиста оҳиста қадам ба қадам боло рафта истодааст ва албатта ки таҷриба гирифта истодааст ва ҳамчунин ӯ қариб ҳамаи муҳорибаҳои худро бо тариқи нокаут ба анҷом мерасонад. ва акнун рӯзи 12 декабр мухлисон аз ӯ боз як нокаути дигар интизоранд. дӯстон, ба фикри шахсии шумо ӯ боз рақиби худро ба нокаут рӯй карда метавонад ё ин ки шикаст мехӯрад? метавонем фикротонро дар комментария нависем. президенти UFC Дана Вайт расман номи довталаби навбатӣ барои камарбанди вазни сабукро номбар кард. Ҷейсон Гейҷ довталаби навбатӣ барои камарбанд мешавад. агар ки ҳама солим бошанд ва агар ки ҳама чиз дуруст монад, пас Ҷейсон Гейҷ довталаби навбатӣ мешавад. охирон муҳорибаи ӯ яке аз бузургтарин қуввоозмоиҳое буд ки одамон дар ҳаёти худ дидаанд, гуфтааст Вайт. хотиррасон мекунем ки Ҷейсон Гейҷ муҳорибаи охирони худро зидди Майкл Чендлер гузаронида дар муҳорибаи хеле вазнин ва дурахшон бо қарори доваро ғалаба ба даст оварда буд. акнун Гейҷро муҳориба бо ғолиби муҳорибаи Дастин Порье ва Чарлз Оливейра интизор аст. яке аз варзишгарони машҳури тоҷик Муин Ғафуров айни замон тамринҳои худро оғоз кардааст ва эҳтимоли калон аст ки ба наздикӣ ӯ муҳориба мегзаронад. дар кадом ташкилот ва зидди кӣ ҳозирашда маълум нест. бале дӯстон, пеш аз охирон муҳорибаи ӯ хабар баромада буд ки ӯ бо ташкилоти Dana White Contender Series барои 4 муҳориба шартнома бастааст. аммо дӯстон, то ҳол на Муин ва на дастаи ӯ оиди муҳорибаи навбатии Муин ягон чиз гуфтагӣ нестанд. Муин Ғафуров дар ташкилоти Dana White Contender Series муҳорибаи навбатии худро мегзарона ё не, мо намедонем, чунки то ҷое ки ман медонам ташкилоти Dana White Contender Series барои ёфтани истеъдодҳои нав аст ва фикр мекунам ки агар Муин дар он ғолиб мешуд, пас ба ӯ шартнома барои 4 муҳориба дар UFC медоданд. дар ташкилоти Dana White Contender Series ту як муҳориба мегзаронӣ. агар ғолиб шавӣ, пас UFC мегзарӣ. агар мағлуб шавӣ, пас баъди якчанд муддат шояд ки боз омада худро дар он ҷо санҷӣ. ва боз дӯстон, агар ғалабаи ту ба Dana White маъқул нашавад, пас ӯ метавонад ки ба ту шартнома ба UFC надиҳад. масалан, чанд муддат пеш ҷангвари рус Ризван Куниев дар ташкилоти Dana White Contender Series дар сеюм раунд бо тариқи нокаути техникӣ ғалаба ба даст овард, аммо ба ӯ шартнома бо UFC надоданд. барои ҳамин дӯстон, муҳорибаи навбатии Муин Ғафуров дар куҷо мегзара, ҳозирашда ҳеҷ кас намедонад, то он вақте ки худи Муин ё дастаи ӯ ин чизро расман эълон накунанд. барои ҳамин дӯстон, хабарҳоро аз худи Муин ё дастаи ӯ интизор мешавем. ҷангвари машҳури UFC Нейт Диаз гуфт ки барои чӣ муҳориба зидди Ҳамзат Чимаевро рад кард. онҳо ба ман муҳориба зидди Ҳамзат пешниҳод карданд. амма бошем ба онҳо гуфтам, эй, ором бошен. ба ман муҳориба зидди ҷангвари навкор пешниҳод кардан ин ноҳурматӣ аст. ту дар UFC 4 муҳориба дорӣ. барои ҳамин ҳозирашда ҳатто номи маро нагир. ман мехоҳам ки ҳар чӣ зудтар муҳориба гузаронам, аммо ягон кас бо ман ҷангидан намехоҳад.
ман омодаем ки бо любой ҷангвари топ-10 вазни сабук ва нимёна муҳориба гузаронам. аммо онҳо ҳамаашон хомӯшанд, чунки метарсанд, гуфтааст Диаз. ва дӯстон, баъди ин суханҳои не Диаз, Ҳамза Чимаев ба ӯ дар ҷавоб чунин гуфт: ту гангстери қалбакӣ нед, барои ман фарқ надорад ки бо кӣ меҷангам. ман мехоҳам ҳамаро шиканам. ҳамаи шоҳҳо ва гангстеро шумо дар куҷоен? муҳориба зидди ту барои ман пули хеле осон аст, нети харобак. ба бародари калонии худ Ник Диаз салом расон ва гӯй ки аз ман натарса, чунки ман мусафедора намезанам. ӯ мефаҳмад ки ман чиро дар назар дорам. дар Вегас ман бо ӯ салом кардан мехостам, аммо ӯ бечораҳа гирех навиштааст Чимаев дар Твиттер. хайр дӯстон, чӣ гуфта мешавад? гуфта мешавад ки Ҳамза Чимаев Конор Макгрегори нав аст. трештоки ӯ ба монанди трештоки Конор аст. стили ҷанги ӯ ба монанди стили ҷанги Ҳабиб аст. ва гуфта мешавад ки дар ҳақиқат айни замон Ҳамза Чимаев ситораи калони UFC аст. дӯстон, ҳатман фикр ақидаотонро нависен, дар канал обуна шавен то боздид хоноободу сарбаланд бошен.